مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان خبر داد که روز 16 سپتامبر سال 2021 تخمینا ساعت 18:30 راننده автомашинаи боркаши тамғаи Синотрак Аслонов Мирқосим Тағоевич соли таваллудаш 1996 сокини шаҳри Зарнисори шаҳри Гулистон ҳангоми ҳаракат дар назди хонаи истиқоматиаш дар вақти ба қафо рондан бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста дучархарони ноболиғ Канаев Беруз Алимардонович соли таваллудаш 2012 сокини шаҳри Зарнисорро пахш намудааст. дар натиҷаи ноболиғи мазкур ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. мутаассифона санаи 16 сентябр соли 2021 тахминан соати 18:00 ронандаи автомашинаи тамғаи Деусиело Содиров Ҳикматулло Сафарбекович соли таваллудаш 2001 сокини ҷамоати деҳоти Менатободи ноҳияи Кушониён ҳангоми ҳаракат бо суръати баланд аз самти маркази ноҳияи Кушониён ба самти шаҳри Бохтар воқеъ дар ҳудуди деҳаи Гагарини ҷамоати деҳоти Менатободи ноҳияи мазкур ба самти муқобили роҳ баромада аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомашинаи тамғаи Opel Vectra таҳти идораи ронанда Соҳибов Низомҷон Октамович соли таваллудаш 1995 сокини ноҳияи Вахш бархӯрда баъдан ба қисмати пеши автомашина дучархарон Холназаров Амралӣ Амруллоевич соли таваллудаш 1969 сокини ҷамоати деҳоти Менатободро пахш намудааст. дар натиҷа дучархарон Холиқназаров ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. аз рӯи ин ҳодисаҳо таҳқиқот идома дорад. ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон то 400 нафар ба ҳалокат расида беш аз 1200 тани дигар маъюб мешаванд.